салом тамошобинони арҷманд, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 9 апрел тақдим мекунем. дафтари ниҳодҳои демократӣ ва ҳуқуқи башари созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар маросими муаррифии гузориши ниҳоияш оид ба интихоботи президентии Тоҷикистон ҳукуматро интиқод кард ва гуфт, аксари тавсияҳои ин созмон дар заминаи фароҳам овардани шароити дуруст барои баргузории интихобот нодида гирифта шуд. аз камбудиҳои умда овоздиҳии як нафар ба ҷои чанд райдиҳанда, фишор ба номзадҳо ва адами имкони баробари тарғиби номзадҳо зикр мешавад. мақомоти интихоботии Тоҷикистон гуфтанд, ки интиқодҳоро ба инобат мегиранд. ба бисёр тавсия мо розӣ ҳастем, қобили таваҷҷӯҳ аст, қобили дастгирӣ аст ва барои амалӣ кардани ин тавсияҳо мо чораҳои зиёдро меандешем. интихоботи президентии Тоҷикистон ноябри соли 2013 баргузор шуд ва муҳлати риёсатҷумҳурии Эмомалӣ Раҳмонро 7 соли дигар тамдид кард. қотили сардори маҳбаси Кӯлоб ба муҳлати 30 сол зиндонӣ шуд. додгоҳи Кӯлоб Умед Тешаевро гунаҳгори қатли ваҳшиёнаи Умар Қаюмов эълон кард. дар як ҳодисаи рӯзи 16 феврал Тешаев, ки касбаш сартарош будааст, ба сари сардори зиндон ба ҳангоми мӯйсарбурӣ бо қайчи 18 зарба задааст. вакили дифоъ гуфт, Тешаев бо ҳукми додгоҳ розӣ шуд. сартарош ним сол пеш аз ин бо ҷурми куштори ваҳшиёнаи марде ба муҳлати 17.5 сол зиндонӣ шуда буд. дар душанбе як духтари 15-солаи мактабхон нопадид шудааст. хушбӯй Содирова 13 рӯз инҷони беному нишон аст ва модараш ба полиси ноҳияи Сино аризае дода дархости пайдо кардани духтарашро кардааст. дар ҳоле ки дӯстон ва маъмурияти мактаб дар бораи тафсилоти ин ҳодиса изҳори бехабарӣ мекунанд, бархе ҳадс мезананд, ки хушбӯй метавонист дар натиҷаи моҷарои хонаводагӣ оиларо тарк кунад. баъд аз нашри як матлаби озодӣ дар бораи номҳои аҷиби тафреҳгоҳу ошхонаҳои Хуҷанд, бархе муассисаҳо тағйири ном карданд. ҳамакнун ошхонаи Алҷазир номи Бонуро гирифта, аз навиштаи мағозаи Аъдия танҳо либосҳои мардона ва аз номи толори шабонаи Амнезия Найт Клуб боқӣ мондааст. баъзе соҳибони ин муассисаҳо мегӯянд, ки дар пай як санҷиши сохторҳои давлатӣ барояшон машварат шудааст, ки дар номгузорӣ аз калимаву ибораҳои китобӣ истифода шавад. ин чӣ хӯрок мешавад? лағмони уйғурӣ дастаки. пеш номи инҷа ҳамин ошхона Ҷазир буд. ҳозир мебинам Бону. мо ташкил кардем. яъне пеш соҳиби ошхона дигар кас буд? имрӯз дигар кас шудагӣ. ҳамин рӯз дигар кас шуд? имрӯз дигар кас. барои чӣ нома дигар кардед? маъқул нашуд? не, мо одами дигар буд, барои ҳамон номаша номаи худо мо маъқул Бону мондагӣ. барои тамошои ин навор саре бизанед ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ.